салом дӯстон, имрӯз барномаи мо пур аз рӯйдодҳои ҷолиб аст, зеро даври дуюми лигаи чемпионҳо пушти сар шуд ва мо омодаем ки лаҳзаҳои дурахшон ва натиҷаҳои ғайричашмдоштро баррасӣ кунем. Шумо намехоҳед инро аз даст диҳед, пас бароҳат бишинед ва пеш аз он ки оғоз кунем, фаромӯш накунед ки ба канали мо обуна шавед ва ба ин видео лайк гузоред, то ҳамеша аз хабарҳои футболӣ огаҳ бошед. дӯстон, чун одат баъди лигаи чемпионҳо ҳамавақт лигаи Аврупо мегузарад ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо 1х ҷолибтар гардонед. Чунин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. сар мекунем аз бозиҳое ки на он қадар ҷолиб буданд. ба наздикии дастаи нидерландии Фейнорд як дастоварди бузургро ба даст овард ва бори аввал дар тӯли 22 сол дар лигаи чемпионҳо дар меҳмонӣ ғалаба кард. бори охир чунин ҳодиса дар соли 2002 рӯй дода буд. ин дафъа Фейнорд бо дастаи Испанияи Жирона рӯбарӯ шуд ва бозиро бо ҳисоби 3-2 ба анҷом расонид. ин бозӣ воқеан як триллери футболӣ буд ки бешубҳа ба мухлисон дар ёд хоҳад монд. бозӣ дар доираи даври дуюми марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳо дар мавсими 2024-25 баргузор шуд. дар ин вохӯрӣ барои нидерландиҳо Антони Миламбо гол зад, дар ҳоле ки барои испаниҳо Давид Лопес ки дар дақиқаи 19 ҳисобро кушод ва Дони Ван де Бек низ тӯбро ба дарвоза равон намуд. аммо бе голҳои худӣ яъне автогол ҳам намешавад. Янгел Эрера ва Ладислав Крейчи ба дарвозаи худ гол заданд ки дар натиҷа ба меҳмонон кӯмак кард. дар пеш барои Фейнорд бозии муҳим бо дастаи португалии Бенфика аст ки ваъда медиҳад ки на камтар шиддатнок бошад. Жирона дар навбати худ ба бозӣ бо дастаи Братислави Славан омодагӣ мебинад ки бешубҳа кӯшиш хоҳад кард ки барои шикасти ахир қасдиашро гирад. дар заминаи ин рӯйдодҳо дигар бозиҳои лигаи чемпионҳо низ пур аз эҳсосот буданд. дастаи украинии Шахтёр натавонист бо дастаи италиявии Аталанта мубориза барад ва бо ҳисоби 0-3 мағлуб шуд. бо голҳои Берард Ҷимсити, Адемало Лукман ва Раул Беланова фарқ карданд. ҳамзамон Динамо Загреб бо Монако мусовӣ 2-2 бозӣ кард ва Брюге бо ҳисоби минималии 1-0 Штормро шикаст дод ба шарофати голи Христос Дзолис дар дақиқаи 24. мехоҳам боз таассуроти худро аз ин шоми аҷиби футбол ки дар он Бенфика корномаи ҳақиқӣ анҷом дод ва Атлетикоро бо ҳисоби 4-0 дар даври дуюми лигаи чемпионҳо шикаст дод нақл кунам. ин бозӣ аввалин бохт барои клуби мадридӣ дар мавсими ҷорӣ гардид. пеш аз ин дастаи Диего Симеоне бозии бо эътимод нишон дод, 5 ғалаба ба даст оварда 4 бор мусовӣ карда буд. аммо ин дафъа Бенфика раҳм накард. аз оғози бозӣ Бенфика бештар ҷамъшуда ва қатъӣ менамуд. голи аввалро Артекаглу зад ва баъд ба афзалиятро дучан кард. нимаи дуюми бозӣ бозам драматиктар шуд. Ди Мария ва Кекчу пеналтиро иҷро карданд ва ғалабаро мустаҳкам намуданд. Симеоне гуфт ки дастааш натавонист бозиро идора намояд ва хатои зиёде кард ки Бенфика аз онҳо хуб истифода бурд. дар бозии дигар Ювентус хислати мардонагӣ нишон дод. РБ Лейпцигро бо ҳисоби 3-2 мағлуб кард, гарчанде ки Туриньо пас аз хориҷ шудани дарвозабон 10 нафара бозӣ мекарданд. Душан Влахович қаҳрамони бозӣ шуд, 2 гол зада ва Консенсау голи ғалабаро зад. ин ғалаба силсилаи бебохти Ювентусро то 8 бозӣ аз оғози мавсим дароз мекунад. ҳамчунин наметавон ғалабаи бо эътимоди Ливерпул бар Болонияро бо ҳисоби 2-0 нагуфт. Муҳаммад Салоҳ боз сифатҳои роҳбарии худро нишон дод, гол зада ва ба Алекс Макалистер асист кард. Ливерпул бозии қавӣ нишон дод. онҳо идома медиҳад ки барои баромадан ба плей-оффи лигаи чемпионҳо мубориза баранд. мехоҳам боз таассуроти худро аз бозие ки дар он Бавария аввалин бор дар ин мавсим мағлуб шуд нақл кунам. ин бозӣ муқобили Астон Вилла дар марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳо буд ва ростӣ аз натиҷа ҳайрон шудам. пеш аз ин Бавария қариб шикастнопазир менамуд, 5 ғалабаи пайдарпай ва танҳо ба наздикии дастаи Винсан Компани бо Байер дар Бундеслига мусовӣ кард. гумон мерафт ки мюнхениҳон дар ҳолати олиҷаноб ҳастанд ва омодаанд ки силсилаи ғалабаҳои худро идома диҳанд. аммо футбол бозиест ки натиҷааш на ҳамеша аз рӯи омор вобаста аст. агар ба рақамҳо назар кунем, Бавария дар майдон ҳукмронӣ мекард. 70% идораи тӯб, 17 зарба ба дарвоза муқобили 5 зарбаи ҳариф, 11 зарбаи кунҷӣ муқобили 1 ва ҳатто нишондиҳандаи XG қариб баробар буд, 1,41 муқобили 1,4. гумон мерафт ки Бавария бояд ғолиб меомад, вале Астон Вилла таҳти роҳбарии Уна Эмери тавонист устуворӣ ва ташкилоти бебаҳоро нишон диҳад ки ба онҳо имкон дод бо ҳисоби 1-0 пирӯз шаванд. Эмери қайд кард ки онҳо мехоҳанд ки дар Аврупо дар сатҳи баланд мунтазам
ҳунарнамоӣ кунанд ва ин ғалаба як қадами муҳим дар ин самт аст. Пас аз ду давр клуби Бирмингем бо якчанд даста ҷои аввалро тақсим мекунанд ва онҳо ҳама имконият доранд ки ба қатори 8 дастаи беҳтарин ки бевосита ба якашфинал мебароянд дохил шаванд. Ин бозӣ ба ман ёдрас кард ки дар футбол на танҳо омор балки рӯи даста низ муҳим аст. Астон Вилла нишон дод ки ҳатто бар зидди дастои бузург метавон ба муваффақият ноил шуд агар бо сарфарозӣ ва боварӣ ба қувваи худ бозӣ кунӣ. бозӣ байни Лил ва Реал дар доираи даври дуюми Лигаи Чемпионҳо воқеан як сенсатсия шуд ва ҳамчун як мухлиси футбол ман наметавонам қайд накунам ки чӣ қадар ғайричашмдош буд ин натиҷа. Реал ки аз моҳи январ мағлуб нашуда буд баъд дастаи фаронсавӣ бо ҳисоби 0-1 бохт. Голи ягона дар ин бозӣ Ҷонатан Дэвид зад ки пеналтиро дар охири қисми аввал амалӣ кард. Пеналти барои бозии даст аз ҷониби Эдуард Камавинга таъин шуд ва ин лаҳзаи ҳалкунанда дар мусобиқа буд. Реал натавонист барқарор шавад ва аввалин бохти худро дар 36 бозӣ дид. Хусусан ҷолиб буд ки Килиан Мбаппе ки баъд ҷои Милитао ба майдон баромад натавонист ягон зарба ба дарвоза занад. Ин бори аввал дар 10 бозӣ ӯ дар ҳайати Реал буд ки бисёре аз мухлисон ва коршиносонро ҳайрон кард. Мураббии Реал Карло Анчелоти эътироф кард ки даста на ба беҳтарин тарз бозӣ кард. Ӯ қайд кард ки Лил ҳарифе буд ки бештар ҳавасманд буд ва мадридиён бояд кори зиёдеро анҷом диҳанд то бозии худро беҳтар кунанд. Анчелоти таъқид кард ки ин бох метавонад барои даста ҳамчун ангезае бошад ки қавитар гардад. Ҷолиб аст ки ин рӯз барои дастаҳои испанӣ умуман нобарор буд. Атлетико аз Бенфика бо ҳисоби 0-4 шикаст хӯрд ва Жирона ба Фейнорд бо ҳисоби 2-3 бохт. Ин аввалин ҳолатест ки се клуби испанӣ дар як рӯз дар Лигаи Чемпионҳо мағлуб мешаванд. Дар натиҷаи ду давр ҳеҷ як клуби Ла Лига дар 15 дастаи беҳтарини ҷадвали умумии марҳила ҷойгир нестанд. Ин водор мекунад ки дар бораи ҳолати кунунии футболи испанӣ дар арсаи аврупоӣ фикр кунем. Акнун Реал ба бозӣ бо Виллареал дар Ла Лига омодагӣ мебинад ва ҷолиб хоҳад буд ки чӣ гуна даста ба ин бохт вокуниш нишон медиҳад. Умедворем ки онҳо метавонанд хулосаи лозимаро бароранд ва барои ғалаба баргарданд. ман мухлиси Интер Майами нестам, аммо наметавонам аз он чӣ ки Лионел Месси дар ҷони футбол нишон медиҳад ба ҳайрат наоям. Дар бозии охирин бар зидди Коламбус Крю ӯ бори дигар сифати худро нишон дод ва ду гол зад ки барои пирӯзии даста бо ҳисоби 3-2 муҳим буданд. Ин танҳо як бозӣ набуд, балки як боби дигари карьераи бузурги ҳамлагари аргентинӣ буд. Месси дар дақиқаи 45 ва дар 5-мин дақиқаи замони иловагии қисми аввал гол зад ва эътибори худро ҳамчун бозингари тавонои тағйирдиҳандаи бозӣ дар ҳар лаҳза таздиқ намуд. Ин голҳо идомаи силсилаи таъсирбахши ӯ буданд, зеро қаблан ҳам дар бозӣ бо Шарлот гол зада буд. Дар ин мавсими MLS дар ҳисоби ӯ аллаки 17 гол ва 10 ассист дар 16 бозӣ аст. Интер Майами ба туфайли ин муваффақият пешакӣ ғолиби чемпионати мунтазами MLS шуд ва Суперстор Шилдро ба даст овард. Ин дастовар барои дастае ки нисбатан нав дар харитаи футбол пайдо шудааст муҳим аст, аммо аллакай тавонист худро ҳамчун рақиби ҷиддӣ эълон кунад. Барои Лионел Месси ин ҷоиза 46-мин дар карьераи дурахшони ӯ гардид. Ӯ аллакай бо Барселона ва ПСЖ унвонҳо ба даст оварда буд ва акнун ба коллексияи худ ҷоизаеро дар ҳайати дастаи Флорида илова кард. Таъсири ӯ ба бозии Интер Майами душвор аст ки баҳо дода шавад ва ба назар мерасад ки ӯ ба дастовардҳои худ истоданӣ нест. Месси худ қайд кард ки ин танҳо ҳадафи аввал аст ва ифтихори худро аз даста баён кард ки ба баландии нав кӯшиш мекунад. Дар пеш Интер Майамиро ҷӯлишои нав интизор ҳастанд ва шавқвар аст ки бубинем ки чӣ гуна Месси ва дастаи ӯ онҳоро паси сар мекунанд. Ин мавсим аллаке таърихӣ шуд ва шояд дар пеш моро сюрпризҳои бештар аз яке аз бузургтарин бозингарони ҳама давру замон интизор аст. дӯстон, ҳар яке аз ин бозиҳо ба мо эҳсосоти зиёд бахшид ва нишон дод ки футбол чӣ қадар ғайриқобили пешбинӣ ва ҷолиб аст. Дар пеш боз бозиҳои зиёди ҷолиб ҳастанд ва ман бо шавқ интизори идомаи ин мусобиқаи ҷолиб мебошам. Бо шумо будам ман Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.